ассалому алайкум, бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародарои муҳтарам ва апҳои муҳтарама, хоҳиш мекунам аз шумо ҳамин наворе ки мо мондесемаш лайкш бимонед ва комментарияҳои хубаш бинависонед. Нигаҳ кунем бародарои азиз, фарқш нестай, занай мардай фарқш нестай бародаро, штоби ҳамин сарфарои кор биравад, штоби айҳудаи ҳамин кор биравад. вози ҳар як зани тоҷики мо, ҳар як зани тоҷики мо алҳамдулилла ҳар як корҳое мекунанд ки ҳатто мардому намекунанд хеле корро. бародарои азиз, масъалаи кор хоҳиштон мекунем як бори дига ҳамин навори маро паҳн кунен. аммо асила 2 минут мерава ҳамин навори ман. нигаҳ кунем бародарҷоно, пенаблок заданай, газаблок бо чирай шкатур бародарои азиз, обшим евроремонт. хуб гӯш кунем бародарҷоно, агар бригада бошен ку мақсад 6-7 нафар бошен, 10 нафар бошен, худ 20 нафар бошен, бародарои азиз, дар сумаш ҷавоб гарантиш қатӣ метавонед ки номери якада занг бизанен, корда қабултон мекуна, мебарад ҷои хода ҷотон мекуна. масъалаи бедокументиш шаба документиш бародарҷоно, пака ягон документ ҳичи нагуфтестанд. но масъалаи документишна намегум, ҷавоб мегум бародари азиз, яъне ки бедокументам бародари азиз кор кардестанд. агар документ дошта бошӣ хуш ба ҳолат, агар надошта бошиам мегирем тон корда бародари азиз, кор кардан мегирем. ҳар 15 рӯз пас бародарҷоно оилак мегирем. ха 1-2 рӯз дар любой ҷо задишка мешавад бародаро, ҳера хитон медонед, плюс минуси на 1-2 рӯз. хоб бародари азиз, хоҳиш мекунам дар ватсапш занг бизанен, номришро барои занг мезанем бародари азиз, номриш бисёр кор мекунам бародарҷоно. вақте ки дар номр занг мезанен ватсап қади гап зада намешавад. чем дар номр занг задан ватсапшро бубурен, ватсапшро занг бизанен, бирен бародари азиз кор кунем. кор чӣ хеле ки ман гуфтаистам ки ман ҳастам ҳаминҷа, ина лицои ма гаранти маям. масъалаи сумуш бепарво ягон майда парво накунен, иншолло ба амр худо коро ҳама 100% чикапукияй. просто ҳаҷараҳуҷурш кунем бародари азиз, биги лоқи парта бачаоча ҷамка кушта вешфишокш меган мешфишокш меган, биги дар сари гарданата биза бира бародари азиз кор кар. худо нигаҳбон боша. ҳамчуноне ки ҳастан, ма бародаро бисёр занг мезананд, апҳое ҳастанд, хоҳарое ҳастанд ки ҳамин масъалаи шкатурам дар корай. шкатура намекунанд, аппаратай фарқш нест. шкатур мепирсанд, ҳамин хел чизо мепирсанд. тоже саме бошам, иншолло ба амри худо масъалаи хоша ҷои хоша ана таъминшон мекунем. марҳамат, биёен кор кунем бародари азиз. худоҳофиз, худо нигаҳбонтон. масъалаи квадратиш чанд сума чӣ хели сӯсон ҳамаша бародарҷоно биген подробно ватсапда мегатон, барое ки ман уҷа чанд намуд сена дора дига фаромӯш кардам. даростига бародари азиз, худоҳофиз, худо нигаҳбонтон боша.